нергои барқи обии Роғун яке аз иншооти бузурги энергетикии Тоҷикистон мебошад ки ояндаи наздик дар кишварамон истиқлолияти комили энергетикиро таъмин менамояд. Тибқи маълумоти омурӣ айни замон дар сохтмони ин нергоҳи азими гидроэнергетикӣ зиёда аз 22 000 нафар кормандони муҳандисиву техникӣ аз ҷумла кормандони ширкати Salini Impreggilo 1569 нафар дар баҳсҳои кории шабонарӯзӣ фаъолият мекунанд. шумораи мошину механизмҳо ба 3558 адад расидааст. бо мақсади саривақт бо лоиҳаву харҷномаҳо таъмин намудани тамоми нуқтаҳои сохтмон тадбирҳои саривақтӣ андешида мешаванд. корҳои мустаҳкамкунии самти моили баромадгоҳи нақби сохтмонии қабати сеюми ёрирасон идома дошта, дар мавзеи сохтмонӣ корҳои арматурбандӣ, бетонхобонӣ, анкергузорӣ ва кӯҳканӣ идома доранд. корҳои бетонхобонӣ дар қитъаи гузариши СТ1 аз ҷониби зерпудратчиёни ширкати Salini Impreggilo вусъат дошта, бетонхобонӣ дар қисматҳои каф ва деворҳо, васлу насби аркаҳо ва оҳанфулузот, дар сақфи нақби сохтмонии СТ1 ба анҷом расидааст. айни замон корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонӣ дар қисмати сақфи нақб идома дорад. дар нақби мазкур дар маҷмӯъ зиёда аз 41814 метри мукааб корҳои заминӣ, 6855 аз 168 тонна арматурбандӣ, 33189 аз 17 метри мукааб бетонрезӣ ва 603 аз 179 тонна оҳанфулузот васлу насб гардидааст. кор дар ду баст шабонарӯзӣ ва рафта истодааст. дар як баст то 100 нафар коргар кор ва фаъолият карда истодааст. айни ҳол 80% корҳо иҷро шуда истодааст. мо кӯшиш кардастем ки мо пеш аз муҳлат ба сари баланд ба истифода диҳем. корҳои сохтмонӣ дар бинои технологии истеҳсолӣ ва бинои круе тибқи нақша давом дорад. дар бинои технологӣ корҳои арматурбандии деворҳо ва бетонхобонӣ ба итмом расидаанд. корҳои рангубор дар дохили ошунаи бинои технологӣ идома дошта, корҳои васлу насби тахтасангҳои керамогранитӣ дар қисмати берунаи бино оғоз гардидааст. то имрӯз ҳамаи қисмҳои васлшавандаи таҷҳизоти дохилии круе 220 киловолта васлу насб шудаанд. ноқилҳои ҷараёнгузари 220 киловолта аз васлакҳои 220 киловолта ба самти хатҳои интиқоли барқии Роғун 1 ва Роғун 2 то партари 220 киловолта васлу насб карда шудаанд. се адад такягоҳҳои аввали хатҳои интиқоли барқи 220 киловолта Роғун 1 ва Роғун 2 ва партари 220 киловолта васлу насб шудаанд. ҳамаи полюсҳои 500 киловолта бо металлоконструксияҳои муҳофизатӣ аз заминларза васл карда шудаанд. дар зеристгоҳи мазкур, зеристгоҳи 500 киловолтаи Роғун, ҳоло корҳои насб кардани таҷҳизотҳои бузурги барқӣ ба охир расид. ҳоло корҳои ноқилҳо ва кабелҳои ҳимояи релегӣ ба охир расида истодааст ва корҳои озмоишӣ давом дорад. дар ин ҷо мутахассисони тамоми мамлакати мо аз он ҷумла ноби Роғун, ноби Нурак ва шабакаҳои барқи марказӣ иштирок доранд. ҳоло ҳамаи корҳо аз рӯи нақша рафта истодааст ва мо аз рӯи нақша мо бояд дар рӯзҳои аввали моҳи ноябр ҳамаи корҳои аз нав дидабароиро ба охир расонда боз як бор дигар барои дида баромадан ба марҳилаи дуюм корро давом медиҳем. иҷрои корҳои сохтмону васлгарӣ, пармакунии чоҳҳо, барои гузоштани анкерҳои АЖГ, инчунин корҳои сементатсионӣ дар толори мошинҳо ва бинои трансформаторҳо идома доранд. корҳои бетонхобонӣ дар атрофи гидроагрегати рақами 6 ба анҷом расонида шудааст. айни замон васлу насби таҷҳизоти турбина идома дорад. тибқи шартнома бо заводи Турбоатом корҳои системаи ба танзимдарорӣ оғоз гардидааст. корҳои васлу кафширгарии камераи спиралӣ дар кратери агрегат ва санҷиши гидравликии камераи спиралӣ, корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонӣ дар камераи спиралӣ ба анҷом расидаанд. ҳаҷми умумии бетони хобонидашуда дар қисмати камераи спиралӣ 2744 метри куби ва дар қисмати гидрогенератори рақами 5 12481 метри кубиро ташкил медиҳад. рӯпӯши металлии шахтаи турбина ба болои статори турбина гузошта шуда, корҳои кафширгарӣ, арматурбандӣ ва бетонхобонӣ дар атрофи он дар арафаи анҷомёбист.
дар майдончаи васлгарии муваққатии толори мошинҳо васлу насби стерженҳои печакҳои статори генератори рақами 5 ба итмом расонида шуд. гузоштани колодкаҳои изолясионии стерженҳо аз боло ва поёни печакҳои статор ба миқдори 864 тонна ба анҷом расонида шуд. мустаҳкамкунии ҳарорати статор ба анҷом расонида шудааст. айни замон мустаҳкамкунии стерженҳо бо усули фонакгузорӣ ва васли қубурҳои системаи хунуккунии печакҳои статор идома дорад. дар майдончаи васлгарӣ низ васлу насби ротори генератор идома дорад. алҳол қисмати марказии ротор бо парраҳои он васл карда шуда, дар он васл кардани диски тормозӣ ва гузоштани варақаҳои сегментии оҳани ротор идома дорад. айни замон бошад дар гидроагрегати шашум корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонӣ бо пуррагӣ ба анҷом расида ва айни ҳол мо дар гидроагрегати панҷум қарор дорем. дар гидроагрегати панҷум ҳам ки бошад корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонӣ идома дода истода. аз сатҳи нуқтаи 931,200 то сатҳи нуқтаи 964,200 айни замон корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонӣ пурра ба анҷом расонида истодам ва имрӯза бошад аз сатҳи нуқтаи 64,200 ва то 966,800 корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонӣ идома дода истодам. дар нақби сохтмони қабати чорум ст4 бошад, корҳои заминӣ ва ҳаффории нақби сохтмонии ст4 идома дошта, дар ҳаҷми 306,38 метри кубӣ корҳои заминӣ ва 62822 метри кубӣ ҳаффорӣ ба иҷро расидааст. ҳаҷми умумии корҳои нақбканӣ бо назардошти нақбҳои дастрасӣ 111,292 метри кубиро ташкил медиҳад. ҳаҷми моҳонаи бетони хобонидашуда 1258 метри кубӣ ва аз оғози сохтмон 4391 метри кубиро ташкил медиҳад. мо ҳар саҳар коргарон вақти кор да мебиён, аввал ҳамаи қоидаҳои техникаи бехатариро ба онҳо фаҳмонда, баъд онҳоро ба кор ба қидаи корӣ сафарбар мекунем ва ба ҳама ин масалан нигоҳ накарда ба масалан мушкилиҳо кӯшиш мекунем ки коргарон бо дили гарм кор кунанд ва ҳамаи қоидаҳои техникаи бехатарӣ ва он асбоб ва ҳамаи аҳамиятҳое ки онҳо кор мекунанд албатта таъмин карда мешаванд бо сифати баланд ва онҳо бо дили гарм кор мекунанд. дар қатори дигар иншооти нерӯгоҳ фаъолияти бунёдгарон дар мавзеи бунёди сарбанд низ идома дорад. аз тарафи ширкати салини импреҷило корҳои рехтан ва шиббакунии маводи сарбанд дар қисматҳои соҳилҳои чапу рост биёфи болои пештарғот бо мақсади васеъ намудан ва бардоштани он то сатҳи 1065 метр пурра ба анҷом расидааст. ҳаҷми маводи хобонидашуда дар маҷмӯъ 3,297,498 метри кубӣ ва дар давоми моҳ 63,000 метри кубиро ташкил медиҳад. рехтану шибба кардани ҷинсҳои кӯҳӣ, хуми табиӣ ва хомонидани геомембрана пурра ба итмом расида, аз қисмати поёнии пешдарғот барои ҳимояи қисматҳои боёнӣ оғоз гардида идома дорад. ҳаҷми ҷинсҳои кӯҳӣ хобонидашуда 43,800 метри кубиро ташкил медиҳад. дар воқеъ нерӯгоҳи барқи обии Роғун кохи равшанию нур арсагоҳи меҳнати зарбдор буда, бунёди он ҳадафи асосӣ ва афзалиятноки сиёсати энергетикии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад.